Нет, они маленькие снимают. Да, маленький снимают. Я сказала, вы выбили, кого вы пьете, эти не маленькие. Оли Джабио. А что я босиком хожу? Босиком не ходи, сапоги такушь. Откуда взяли? Калонтар Шагир. Кани разве? Когда вот одного человека. Аминь. Он в шапке. Аминь, подожди. Сейчас подожди, Аминь. Куджуров ты стемо? Футбол какой. Че гуфти? Гуфти наконец-то что гуфти? Футбол. Наконец-то че гуфти? Наконец-то моя мечта сбилась. Молодец, Рафти. Ассалому алейкум, дӯстони азиз ва тамошобинони муҳтарам. Ҳама каса хуш омаден ба канали влогҳои мо. Имрӯза влогмон сар шуд аз чӣ хеле ки диден аз магазин, аз хариди обув. Аминҷон дарафтем обув харидем. Баъдан амихел омадистем ба кружок. Аминҷона ба кружок дохил кардем, ба кружоки футбол. Намихел факел дар назди хонамонай. Дар иҷа бисёр намудои кружокҳо ҳастай, плавани, баъд уҷа дар хел барибаву бо дигар чизо, лекин садик дамудам хел вай додан, чӣ мегӯянд, сертификат додан ки мисол барои футбол хоҳишмандо касе хоҳад, мисол марҳамат биёен. Мо ҳам хеле интихоб кардем футбола, барое ки Аминҷон беҳад бачаи активния. Ҳами хел давидан, паридана беҳад назм мебина. Баъд Муҳаммадҷона гуфтем ки Муҳаммадам агар ки хоҳа мисол биёрем шаки, вай негуфт. Вай дига хел бачаи, вай уже характериш дига хелай, вай творческияй, агар ки дар видеои пештарам дида бошен. Мисол пластилинкати кор кардана назм мебина, мисол расмкашира назм мебина. Барамқа фикр кардем ки Муҳаммадҷона дар кружоки расмкашӣ мисол мемонем иншаллоҳ. Дӯстони азиз, дар иҷа боша ай ҳамун поён ма камтар навор кардам ки тренер гуфт ки мисол родителёра гуфт ки дар поён мода халал мерасонен. Агар хоҳен тамошо кардан, ай боло тамошо кунен, ай балкон. Родителё ҳама буромадан. Инами хел манам ҳозир ина болода расида омадам. Ай боло хел хушрӯ мисол ҳозир навор мекунам. Тренировкашон 1 соат давом мекунад. Дар 1 ҳафта 1 бор ҳозираш даам хел, баъдан дар 1 ҳафта 2 бор мешавад. Инам хехай дӯстони азиз, дар иҷа мебинен аллакай ина кӯдакҳо бозӣ доранд. Ина Амин давидестай ай пушти тӯб. Хай хурсанд шудам ки маъқул шуд хела. Барои меҳмонои нав ҳаматона хушомаден мегӯм ва барои обуначиём раҳмат мегӯм ки то ҳозир ҳамроҳи мо ҳастен, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. Бо дастгири шумо ҳам хел пешрафтестем оста иншаллоҳ ки тамошобинони азиз хай нами хел камтар навор аз ҳамин футбол тамошо кунен, баъдан то охири навор ҳамроҳи мо бошед.